видеои охире ки баромад дар ин видео савол аз пешвои миллати тоҷик буд. Президенти Тоҷикистон худро падари миллат эълон кард, пешвои миллат эълон кард ва як бинандаи ба ман навишта шикоят кард, норозигии худашро баён карда гуфт: президенти Тоҷикистон беҳтарин пешвои мо ҳаст, пешвои мардуми Тоҷикистон ҳаст ва беҳтарин пешво ҳаст, мо фахр мекунем ва ин афғонҳо бошанд, бизан бираванд ба ватани худашон мегӯяд. бародар, бинандаи азиз, бигзор ки президенти Тоҷикистон пешвои мардуми Тоҷикистон бошаду ва ҳамватанони мо шумо дар Русия саргардон набошаду як соҳиб дошта бошад. Бигзор ин боша, ман дар ин чиз тарафдор ҳастам. Лекин ин фаҳмише ки ту дори, бинандаи азиз, ин хеле ва хеле ғалат ҳаст. чаро? зеро ки ҳамин фаҳмише ки дори мегӯи ин афғонҳо бизан бираванд ба ватанашон, ҳамин хел фаҳмиши туро мардуми русҳо ба сари мо ҷорӣ доранд. шаҳрвандони мо дар Русия рафтагӣ ҳастанд, русҳо чӣ мегӯянд? ҳей шумо дар инҷо чӣ кор дорем? хизем бизем биравем ба ватанатон мегӯянд. нигоҳ кун ки ҳамин фаҳмиши туро онҳо бар сари мо ҷорӣ доранд. болату кӯб зуран моро шаҳрвандони Тоҷикистонро депорт мекунанд бо гуфти ту, яъне русҳо дар ҳаққанд, правилно поступаед ки мардуми Тоҷикистонро зуран депортация мекунанд, лату кӯб мекунанд. барои ҳамин ин аввалаш ки ин фаҳмиши ту хато ҳаст. дуввум ин ки вақте ки эълон мекунӣ ки ман пешвои миллати тоҷик, падари миллати тоҷик, бояд дар ин ҷавобгӯ бошад, дар ин суханҳо ҷавобгӯ бошад. зеро ки миллати тоҷик фақат дар Тоҷикистон нест. мо медонем ки дар Афғонистону Ӯзбекистон бисёртар миллати тоҷик мавҷуд ҳаст аз Тоҷикистон дида. барои ҳамин вақте ки як чизе ки эълон кардӣ, бояд дар назар гирӣ ки тоҷикҳо дар куҷо ҳастанду ҷавобгӯ бошад ба ин. мисол, мардуми тоҷикое ки дар Афғонистон ҳастанд мешунаванд ки миллати тоҷик пешво дорад, падари миллат дорад, онҳо чӣ фикр мекунанд? ваҳ, мо бесоҳиб нестем, мо падар дорем, миллат пешво дорем, ба худ ба Тоҷикистон меоянд ба умеде ки дар инҷо пиштубон меёбанд, ҳимоятгар меёбанд. интури онҳо фикр мекунанд. барои ҳамин бояд вақте ки як чизро эълон кардӣ, бояд ҷавобгӯ бошад ба ин. севум ин ки бигзор бо гуфти ту президенти Тоҷикистон пешвои миллати тоҷикистониҳо бошад. бигзор бошад. лекин мо дар инҷо бояд дуруст эълон кунем. дуруст эълон кунем ки мисол, ман пешвои қисм аз миллати тоҷик мебошам. ман пешво ва падари 30% миллати тоҷик мебошам. на ҳамааш, фақат 30%. интури бояд эълон кунем. ё ман пешвои фақат тоҷикистониҳо ҳастам. ҳамтуре гӯем ки тоҷикое ки дар Афғонистону дар Ӯзбекистон ҳастанд донанд, фаҳманд ки ҷои худашонро донанд ки онҳо бесоҳиб ҳастанд, бепешво ҳастанд, бо умеди як кас нашаванд, кори худашонро бинанд. ва он муомиле ки бо тоҷикое ки ба Афғонистон кардем, ин хеле зарбаи сахт шуд. тоҷикое ки дар Ӯзбекистон ҳастанд, онҳо инро дида чӣ фикр мекунанд? меган нигоҳ кун, меган миллати мо ҳамо як миллати тоҷик ҳастем, онҳоро зуран хориҷ мекунанд. баъд онҳо ягон умед дошта бошанд, умедашон камда мешавад, чӣ фикр мекунанд? барои ин зарби сахт шуд ба обрӯи миллат ки пешво миллати худашро зада пеш мекунад, зуран пеш хориҷ мекунад аз диёраш. барои ҳамин бинандагони азиз, саволдиҳандаи азиз, ман хостада ман билакс даъво мекунам ки мардуми тоҷик, миллати тоҷик бояд сарҷам шаванд, ҳама каса сарҷам бошанд, бояд як сардор дошта бошанд, пешво дошта бошанд. ин пешво ҷавобгӯ бошад, як ҳимоятгари ин миллат бошад. ман билакс ба ин даъво дорам. мо бояд ҳама каса як пешво дошта бошем ва ин пешво мо ҳимоят кунад, моам аз ин пешво ҳимоятгар бошем. ин ҷавонони ин миллат ки дар Русия ҳастанд, мо менем ки чӣ ҳолати вазбине доранд, бояд пешво инҳоро ҳимоят кунад, пиштубон бошад. инҳо бо сари баланд гӯянд ки мо миллати тоҷик ҳастем. ва на танҳо дар Русия, ба ҳама давлатҳо бояд ҳуқуқи тоҷикҳоро ҳимоят кард, дастгирӣ кард.
ман ба ин даъво дорам, мо бояд сарбаланд бошем, як пешво дошта бошем, кори мо пеш равад, як ҳимоятгар дошта бошем. ҳам мо пешво ҳимоят кунем, ҳам пешво моро ҳимоят кунад, якдигарро дастгирӣ кунем. ман инро мехоҳам. валекин биласаф ҳамаи ин билакс мебошад. дар асл билакс мебошад. ҷавонони ин миллат дар Русия як хорузоранд, пиштубон надоранд, бесоҳибанд. миллати тоҷик на танҳо дар Русия ба дигар давлатҳои мо нигоҳ мекунем ки як бесоҳибанд, ҳуқуқҳошон риоя намешавад. аллоҳи мустаъан. худованд ин миллатро зинда нигоҳ дорад, сарбаланд гардонад.